ассалому алайкум бародарои мо автобус монда рӯзи ҷумъа насиб бошад автобусои мо худо хабар бара мебурад ба панҷаке баленабод худо иншоалло бара мебурад баромад кунем. Ассалому алайкум брат. Buraya kilitler yok mu bunda? Yok kilit bu böyle mi? Панҷаке худмонро иншоалло худо хабар бара мебурад автобусои мо ҳамеша дар хизмати шумо аст. марҳамат, автобусои мо замонавӣ аст. иншоалло апа хоҳаро занг занед то хуҷанди худамонро иншоалло то ленабода худо хоҳад соҳ саломат шуморо бурда мерасонем. скамейкаҳомон нав ягон мушкилӣ надорад, ягон чиз надорад. вентилятсияш кор мекунад, вайфайаш кор мекунад, магнитолаш кор мекунад. дар дурuni автобусамон дута телевизор аст, вайфай аст. то раи қазоқистон иншоалло шумо метавонед ки ба падару модари худтон ба связ буроед. вайфайомон дар любой ҷо кор мекунад. ҳамеша шумо метавонед дар тамос бошед. занг занед, ҳамеша хати шумо ҳастем. ягон камбудӣ бошад, камбудии шуморо иншоалло мо ҳал мекунем. марҳамат, ягон камбудӣ надорад. ин аст скамейкаи худ. мо ина рӯи роз рӯи худ маншо метиҳем. мақсад билетҳоро мефурӯшем. занг занед, ман ҷавобгариш кати иншоалло бурда мерасонам то хуҷанди худамонро. ягон машинек нестем, ягон ма нестем. занг зане бародарои тоҷик занг зане, ҳамеша хатитон ҳастем то хуҷана мебарем кунам. номери телефон мо дар болои экран мемонем. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. бора мегирем, роҳӣ мекунем. ҳамеша хати шумо ҳастем. Ana şoför aytdi Tojikistonga gapsan ka. Kamushov gapsan, gapsan. Assalomu alaykum. Tojikiston bapesh. Serenavgi. занг занед, рақамои худморо дар болои ватсап мемонем. номеромо ватсап дорад. занг занед, мешаположениямона мегем мо дар куҷо нишаста ҳастем. иншоалло биёед соҳ саломат шуморо бурда мерасонем. худованд нигаҳбон шумо бошад. мо дар хизмати шумо ҳастем.